ассалому алайкум надагони азиз. наши муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. 8 апрел сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ аз рафти корҳои ободониву созандагӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ва боздид аз корҳои саҳроӣ ба ноҳияҳои Данғара, Муминобод ва Мир Саид Алӣ Ҳамадонии вилояти Хатлон сафар намуданд. Сафари кории сарвазири мамлакат ба дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон идома дорад. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорони мо. 8 апрел дар доираи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати шиносоӣ бо рафти корҳои ободониву созандагӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон сафар намуд. Боздиди сарвазири кишвар нахуст аз сохтмони бинои меҳмонхона, ки дар кӯчаи марказии ноҳияи Данғара ҷойгир аст, оғоз гардид. тавре иттилоъ дода шуд, ҳоло дар ноҳияи Данғара ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои сохтмонӣ дар зиёда аз 100 иншооти таъйиноти гуногун идома дорад, ки дар онҳо 4000 сокини маҳаллӣ кор мекунанд. тибқи маълумот дар маркази ноҳия бунёди 2 меҳмонхонаи замонавӣ ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз 80% корҳои сохтмонӣ дар бинои меҳмонхонаи 5 ситурадор, ки аз ҷониби дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд мешавад, ба анҷом расидааст. бино аз 3 қисм, 9 ошёна ва таҳхона иборат буда барои 624 нафар пешбинӣ шудааст. дар маркази ноҳияи Данғара ҳамзамон бо саҳми соҳибкорон сохтмони бинои дигари меҳмонхонаи замонавӣ идома дорад. тибқи лоиҳа бинои меҳмонхона аз 16 ошёна иборат буда барои қабули меҳмонон ва сайёҳон шароити муосири хизматрасонӣ фароҳам оварда мешавад. иншооти мазкур бо тарҳи замонавӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Дарё 2015 сохта шуда аз 258 ҳуҷраи хоб ва дигар инфраструктури зарурӣ иборат аст. ҳоло дар маркази ноҳия ғайр аз бунёди меҳмонхона ҳамзамон сохтмони бинои муассисаҳои нави таълимӣ ва томактабӣ, бинои театри миллӣ ва марказҳои муосири саломатӣ низ идома дорад. бинои муассисаи таълимӣ, ки сохтмонаш дар маркази ноҳия бо саҳми соҳибкорон вусъат дорад, 3 ошёна буда барои 3000 хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. дар сохтмони мактаб 60 коргар бо кор таъмин буда бинокорон талош доранд, ки корҳои сохтмониро дар иншооти мазкур бо сифати баланд анҷом диҳанд. мувофиқи лоиҳа бино аз 3 ошёна иборат буда дар он синфхонаҳои барҳавои таълимӣ, толори варзишӣ ва ошхона ба нақша гирифта шудааст. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Данғара 12 мактаб, 11 муассисаи томактабӣ ва 5 маркази саломатӣ бунёд мешавад, ки ҳамаи ин бе ҷалби маблағҳои буҷети давлатӣ аз ҳисоби соҳибкорони ватанӣ бунёд мегардад. дар деҳоти Корез, Пуршинг ва дигар деҳаҳои дурдасти ноҳия бо мақсади беҳтарсозии сифати таълиму тарбия ва таъмини шароити хуби тиббӣ ба аҳолӣ сохтмони бинои 3 маркази саломатӣ ва 5 муассисаи томактабӣ барои 1500 кӯдак вусъат дорад. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид намуданд, ки бояд корҳои ободонӣ дар иншооти ҷашнӣ бо сифат анҷом дода шуда дар муҳлати муқаррар гардида мавриди истифода қарор бигиранд. дар деҳоти Корез сохтмони бинои муассисаи томактабӣ барои 340 кӯдак ва маркази саломатии 3 ошёна бо таваллудхона ва дигар ҳуҷраҳои корӣ идома дорад, ки ин шабрӯз дар он бо ҷалби сокинони маҳаллӣ корҳо бо сифати баланд ҷараён дорад. сарвазири мамлакат саҳми соҳибкорони ватандӯстро дар корҳои созандагӣ ва обод кардани гӯшаву канори сарзамин махсус зикр карда таъкид намуданд, ки дар оянда низ ташаббуси ватандӯстона дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бояд ҳаматарафа дастгирӣ ва вусъат дода шавад. дар ин рӯз дар ноҳияи Муъминобод бо иштироки сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода 4 иншооти таъйиноти гуногун мавриди истифода қарор дода шуд. бояд ёдовар шуд, ки дар партави сиёсати маорифпарваронаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби гурӯҳи татбиқи лоиҳаи таҷдид ва идомаи сохтмони мактабҳои миёна дар деҳаҳои Кулдоманд ва Навбаҳори ноҳияи Муъминобод 2 бинои иловагии таълимӣ барои 960 хонанда дар 2 баст ифтитоҳ гардид, ки дорои 20 синфхонаи таълимӣ, кабинетҳои фанӣ ва синфхонаҳои компютери мебошад. ҳазорон сипос ба он мегӯям, ки дар ин деҳаи дурдасти ноҳияи Муъминобод, ки ба мо таҷҳизотҳои технология иттилоотӣ камбудӣ дошт
و با بینای مؤسسه همچنین بینای ایلوواگی با تمام لوازمات‌های تکنولوژی اطلاعاتی در همه صفخانه‌ها که با دستگاه‌های الکترونی با کامپیوترها مجهز هستند ساخته به استفاده داشته شد. من مینداری خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانم که با ما چنین مؤسسه نو و زمانوی ساختند و وعده میدهم که در آینده برای کشور شخص ارزنده باشم. من بعد خوانندگان دهه‌های نوبهار و کلدامن تعلیم و تربیت را در چنین بیناهای نو و زمانوی ادامه میدهند. بینای ایلوواگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 7 و بینای ایلوواگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 37 دو آشیانه بوده کابینت‌های فنی آن با تجهیزات‌های حاضر زمان تامین است. ساخته به استفاده داده شدن چنین بیناهای زیبا و زمانوی ما آموزگاران را وادار می‌سازد تا در تربیت نسل نورس کمر همت بندیم. جواباً به این همه غمخوری‌های پیشوای معظم ملت پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان خوانندگان را در ضمیر خویشتن شناسی و تندرستی و در روحیه آبادکاری و سازندگی روانه سازیم. سراول مینداری خود و کل خوانندگان و آموزگاران را برای ساختن چنین یک مؤسسه زیبا و اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان میرسانم. وعده میدهم که مؤسسه را به بهای خوب و اعلی ختم نموده در آینده در جمهوری شخصی ارزنده شود. ما افتخار میکنیم که امروز ها در تمام دوردستترین دهات جمهوری تاجیکستان مؤسسه زمانوی ساخته به استفاده داده شدند. از آن جمله من همین مؤسسه‌ای که حاضر در آنجا ایستاده ایم یک دهات کوهستانی است که دهات نوبهار و سالهای سال ما انتظار ساختمان چنین مؤسسه زمانوی دیدیم. جواباً با این غمخوری‌های محترم جناب عالی می‌خواهیم که در آینده پیروان وارثان پیشوای ملت باشیم و این دولت این وطن رو باز آبادتر و زیباتر گردانیم. از این پس کارمندان جماعت دهات توتیان فعالیتشان را در شرایط معاصر ادامه می‌دهند، زیرا با شرافت استقلالیت و دستگیری‌های حکومت کشور کارمندان جماعت صاحب بینای نو گردیدند. بینای نوساخت جماعت دو آشیانه بوده دارای مجلسگاه و حجره‌های کاری میباشد. بینای جماعت از حساب ساختمان اساسی ولایت ختلان در منطقه کلاب با صفت بلند ساخته شده است. مورد ذکر است که به خاطر سزاوار استقبال نمودن جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه مومن‌آباد حالا کارهای ساختمانی در 48 انشاءات ادامه دارد. در مرکز ناحیه مومن‌آباد انشاءات دیگری جشنی بینای مؤسسه دولتی خواجگی جنگل ناحیه مومن‌آباد مورد بهره برداری قرار گرفت. بینای مذکور با دستگیری حکومت کشور از جانب اگنتی خواجگی جنگل نزد حکومت جمهوری تاجیکستان ساخته شده برای کارمندان شرایط خوب کاری فراهم آورده شد. بنا دو آشیانه بوده دارای مجلسگاه، حجره‌های کاری برای متخصصان مؤسسه و دیگر انفراساختاری یاری رسان میباشد. در رابطه با این سروزیر مملکت تاکید نمودند که بنیاد انشاءات زمانوی و تامین شرایط خوب کاری در آنها یکی از هدف‌های محوری محسوب یافته. در این سمت از جانب حکومت کشور به خصوص پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان تدبیرهای ضروری مرحله به مرحله عملی کرده می شوند. سروزیر مملکت قاهر رسولزاده همزمان در ناحیه میر سعید علی حمدانی از رفت کارهای ساختمانی کارخانه قبول و کارکرد پخته در دهه تاجیکستان، کارخانه استحصال اسفالت و بتون در دهه سیراب دهات پنجاب و رفت کشتی پخته در خواجگی دهقانی بدیلجان 2015 شناس شد. کارخانه قبول و کارکرد پخته در دهه تاجیکستان با تشبث صاحبکار رجبزاده شادی در میدان 105 هکتار به مبلغ 4 میلیون و 300 هزار سامانی ساخته شده ایستاده است. کارخانه مذکور در دایره نقشه چهاربینی ها بخشیده به 35 سالگی استقلال دولتی و اعلان گردیدن سالهای 2022-2026 سالهای رشد صنعت بنیاد می‌گردد. اقتدار کارخانه در یک سال قبول و کارکرد 8000 تن پخته را تشکیل می‌دهد. با اقدام و تشبث‌های پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان ساحه صنعت در ناحیه میر سعید علی حمدانی رشد نموده با بنیاد و مورد استفاده قرار دادن انشاءات نو حجم استحصال افزایش و ساکنان با جای کار تامین می‌گردند. ما در پرتو سیاست‌های پیشگرفته پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تصمیم گرفتیم صاحبکاران وطنی که در ناحیه میر سعید علی حمدانی کارگاه
корхонаи асфалтбарорӣ ва бетонбарорӣ ва инчунин сангу шағалро сохта ва истифода бидем. Иқтидори истеҳсолии корхонаи мо асфалтзаводи мо дар 1 соат 70 тонн иқтидори истеҳсолот дорад ва бетонзаводи мо 20 куб дар 1 соат иқтидор дорад ва сангу шағал бошад 150 тонн иқтидори истеҳсолӣ дорад. аз рӯи маълумот корхонаи истеҳсоли асфалту бетон дар деҳаи сайроб аз ҷониби соҳибкор ҷобиров абдулазиз дар майдони 817 гектар ба маблағи 2 миллиону 519 ҳазор сомонӣ бунёд мегардад. иқтидори корхона дар 1 соат истеҳсоли 70 тонна асфалт ва 20 метри мукааб бетонро ташкил медиҳад. хоҷагири деҳқонии бедилҷон 2015 дар ҳудуди заминҳои ҷамоати деҳоти панҷоб воқеъ буда майдони умумии заминҳояш 10 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагии мазкур соли ҷорӣ дар майдони 1 гектар полезӣ, 1 гектар картошка, 2 гектар пиёзи барвақтӣ ва 6 гектар пахта кишт кардааст. дар ноҳияи ҳамадонӣ тибқи дурнамои таҳсилгардаи мақомоти ҷаноби ҳукумати давлатии вилояти Хатлон 13226 гектар замини корами обӣ мавҷуд аст ки аз ин 6000 гектараш кишти пахта, 975 гектараш сабзавот, 272 гектараш картошка, 380 гектараш пиёз ва дигар ҷойҳо кушта мешаванд. сарвазири мамлакат ба кишти пахта дар ин хоҷагӣ оғоз бахшида ҳамзамон аз нашъунамои пиёзи барвақтӣ дидан намуд. аҳли заҳмати ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар парвариш ва гирифтани ҳосили гуногуни зироат таҷрибаи бой дошта дар рӯзҳои мусоиди фасли баҳор талош менамоянд ки майдони кишти баҳориро зиёд дар фаровонии бозори дохилӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми назаррас гузоранд. аз 6 то 8 апрели соли равон дар шаҳри Душанбе форуми шӯрои олимпии Осиё ва ҳамбастагии олимпӣ баргузор гардид. Дар кори форум роҳбарони сохторҳои варзишии зиёда аз 22 давлати Осиёи марказӣ ва Осиёи ғарбӣ иштирок намуданд. Тафсилоти бештар дар гузориши Ҷаҳонгир Сафарализода. дар дораи баргузории форуми шӯрои олимпии Осиё ва ҳамбастагии олимпӣ ҳамчунин масъалаҳои панелӣ рӯнамоии ҳамбастагии олимпӣ дар мавзӯи робита бо кумитаҳои миллии олимпӣ, омӯзиши барномаҳои ҳамбастагии олимпӣ ва рӯнамоии шӯрои олимпии Осиё дар мавзӯи барномаҳои ҷаҳонӣ барои қораи Осиё баргузор гардид. салом, ман Фумихито Канайзука, директори бахши васоити ахбори оммаи кумитаи тадорукоти бозиҳои осиёӣ мебошам. аз ташкил шудани чунин форум дар Тоҷикистон бахусус дар шаҳри Душанбе хеле шудам, чунки дар ин кишвари зебо форум дар сатҳи баланд баргузор гардида истодааст, ҳама дар сатҳи олӣ ташкил шудааст. ногуфта намонад ки ман бори аввал аст дар кишварҳои Осиёи марказӣ бахусус дар кишвари зебои Тоҷикистон қарор дорам. аз меҳмоннавозӣ ва табиати дилфиреби Тоҷикистон дар ҳайратам. аз чунин меҳмоннавозӣ ва самимияти гарми мардуми Тоҷикистон хеле миннатдорам. ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки ин гуна пазироии самимиро бори аввал дар кишвари шумо мебинам. Меня зовут Сардана Васильевна Жендринская, являюсь заместителем генерального секретаря Международного комитета «Дети Азии». Мы принимаем участие на региональном форуме Олимпийского совета Азии и Олимпийской солидарности, который проходит в эти дни в прекрасном городе Душанбе, Республики Таджикистан. Таджикистан – самая такой гостеприимная страна. Я сама нахожусь здесь первый раз, и для меня произвело очень приятное впечатление находиться в этом теплом крае, особенно после тех краев, откуда я родом. Там сейчас холодно, и я сейчас пребываю в очень хорошем настроении, приятная погода, и люди, самое главное, люди самые такие гостеприимные, приятные, дружелюбные. Поэтому я обязательно схожу в Национальный музей Республики Таджикистан, посмотрю местный колорит, достопримечательности. И я для себя сделала уже такое впечатление, что очень много туристов, город развивается, и очень много красивых зданий, где можно было посмотреть. И я надеюсь, что достопримечательностей тоже хватает. дар ҷаласаи форум масъалаҳои сеюмин бозиҳои Осиё байни Наврасон дар давлати Баҳрайн, бозиҳои Осиё дар толор ва ҳунарҳои размӣ дар Ар-Риёзи Арабистони Саудӣ 2026, 20-мин бозиҳои Осиё дар Айчи, Ногояи Ҷопон 2026,
барномаҳои кумитаи байналмилалии олимпӣ ва омода намудани варзишгарон барои бозиҳои олимпии лос анҷелес 2028 мавриди баррасӣ қарор гирифта, ҷиҳати дар сатҳи баланди касбӣ омода ва сафарбар намудани варзишгарон тадбирҳои мушаххас тарҳрезӣ гардид. Salam everyone. My name is Afnan Barnawi and I'm from Saudi Olympic and Paralympic Committee. Салом, ман Афнан Барнавӣ аз Арабистони Саудӣ мебошам. Ҳамчун менеҷери бозиҳои олимпӣ дар ин форум иштирок менамоям. форуми имрӯза дар сатҳи баланд баргузор гардид ки ба ҳамагон хеле писанд омад, бахусус барои ман, чунки ташкили чунин форум дар кишвари Тоҷикистон фикри олӣ буд, зеро ҳамагон бахусус иштирокчиён аз баргузории он ҳарф мезананд. мехостам якчиро қайд намоям ки ҳангоме ки аз фурудгоҳ ба Тоҷикистон бахусус ба шаҳри Душанбе ворид гаштем, бисёр моро дар сатҳи баланд ва самимӣ пешвоз гирифтанд. аз пазироии гарми мардуми Тоҷикистон хеле хушҳол ва миннатдор ҳастем. миннатдории самимонаи кулли иштирокчиёни форумро ба ташкилкунандагони ин форум баён менамоем. I love Tajikistan. Меня зовут Алимжан Акаев, я генеральный секретарь Олимпийского комитета НОК Казахстана. Вот 2 дня мы пришли сюда, я первый раз здесь в Душанбе. Хотел бы поблагодарить организационный комитет НОК Таджикистана за организацию такого большого форума, а также Олимпийский совет Азии и Международную олимпийскую программу Олимпийской солидарности, что организуют такие вот семинары. Эти семинары очень полезны для нас, для НОКов, для азиатских НОКов, потому что мы здесь узнаем новые программы, где наши спортсмены, тренера могут участвовать и в дальнейшем показывать большие и хорошие результаты. Душанбе встретила очень тепло, очень красиво. С вчерашнего дня мы посмотрели город, попробовали очень замечательные вкусные блюда. Вот, и хотел бы поблагодарить за вот такой теплую встречу и теплый прием. Надеюсь, мы очень хорошо сотрудничаем с НОКом Таджикистана, с нашими коллегами, и думаем, совместно будет еще больше у нас проектов и в будущем. Удачи спортсменам на следующих зимних играх и на азиатских играх. Спасибо. ҳамзамон дар доираи баргузории ин чорабинии минтақавӣ шӯрои олимпии осиё ва ҳамбастагии олимпӣ барои кумитаҳои миллии олимпии осиёи марказӣ ва осиёи ғарбӣ дар шафати боғи фарҳангию фароғатии кулли ҷавонони пойтахт байни иштирокчиён дави дӯстӣ баргузор шуд. қобил ба зикр аст ки дар дави дӯстӣ намояндагони 22 давлати иштирокдори форум иштирок намуда таъкид гардид ки мақсад аз ташкили дави дӯстӣ тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва таҳкими дӯстӣ байни ҳайатҳои иштирокчии ин чорабинии бошукӯҳи байналмилалӣ мебошад. من مهدی علی نژاد هستم، دبیرکل کمیته ملی المپیک ایران. خوشحالم که امروز در شهر دوشنبه ما این فانران رو داشتیم و من هم شرکت کردم در این فانران. این رویدادهای مثل این باعث میشه که ما کنار هم قرار بگیریم و ساعاتی رو با نشاط کنار هم داشته باشیم، باعث ارتقا و تحکیم دوستی ها میشه و همچنین برای نسل جوان به ویژه خیلی الهام بخش هست. تاجیکستان علاقمندان ورزش زیادی داره، همین امروز نشون داد که چقدر علاقمند هستن. خوشبختانه شما وزیر ورزش بسیار آگاه و اندیشمندی دارین، کمیته المپیک همینجور، و اینکه آقای رئیس جمهور آقای امام علی رحمان خودشون رئیس کمیته المپیکن، یه پیامی داره که ایشون توجه خیلی ویژه‌ای به ورزش دارن و حتما وقتی که رهبر یک ملتی اینقدر نگاه ویژه به ورزش داشته باشه، بقیه مردم هم همراهی خواهند کرد. дар дораи ин чорабинии варзишӣ аз ҷониби кумитаи тадорукот як зумра ҷавонони фаъол ва ғолибони озмунҳое ки раёсати форум дар самтҳои алоҳида баргузор намуд дар фазои тантанавӣ бо шаҳодатнома, медал ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд. нимаи дуюми рӯз ҳамчунин иштирокдорони форум аз мавзеъҳои зебову назарабои ноҳияи варзоб тамошо намуда таассуроти нек бардоштанд. салом, номи ман Винод Кумар, ман иштирокчии ин форуми байналмилалӣ мебошам. тӯли 2 рӯз мешавад ки мо дар ин форум иштирок менамоем. аз табиати дилфиреб ва беназири Тоҷикистон дидан намудем, бениҳоят зебо. айни ҳол ки мо дар яке аз мавзеъҳои зебои кишвари шумо қарор дорем ва он чизе ки ман дар ин гӯшаи зебои Тоҷикистон дидам, тасаввур карданаш ғайриимкон аст. ташаккур ба шумо. ташаккури зиёд ба шумо барои чунин меҳмоннавозӣ ва пазироии гарму самимӣ.
тоҷикистонро дӯст доштам. аз хурсандии зиёд наметавонам фикри худро чӣ гуна баён намоям. инқадар табиати зебо, инқадар мардуми кушодчеҳра ки ҳамеша бо табассум ҳарф мезананду пазироӣ мекунанд. бештар маро рақсҳои миллии гулдухтарон дар ҳайрат гузошт ки бо либосҳои зебо ва нақшҳои хеле диққатҷалбкунанда мерақсанд. аз фарҳангу санъати волои тоҷикистон шинос шудем. боз ҳам ташаккур ба шумо. дар ин рӯз аз ҷониби ҳунармандони кишвар барномаи рангини ҳунарӣ бо пешниҳоди суруду таронаҳои дилнишин ва навозиши асбобҳои миллии мусиқӣ манзури меҳмонон гардонида шуд ки хотири иштирокдоронро шод гардонид. дар шаҳри лондон намояндагони сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар подшоҳии муттаҳидаи британияи кабир ва ирландияи шимолӣ ҷашни хуҷаста наврӯзро бо шукӯҳи хос таҷлил карданд. чорабинии ҷашнӣ бо риояи суннатҳои аҷдодии пурифтихори миллати тоҷик истиқбол гардид ки дар он тоҷикони муқими лондон ва намояндагони кишварҳои зиёд иштирок ва суханронӣ карданд. аз ҷараёни баргузории ҷашни наврӯз дар шаҳри лондон ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. пойтахти подшоҳии муттаҳидаи британияи кабир шаҳри лондон низ имсол шоҳиди таҷлили пуршукӯҳи наврӯзи оламафрӯз гардид. маҳз дар ҳамин ҷо 4 апрели соли 2025 бо ташаббуси сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар подшоҳии муттаҳидаи британияи кабир ва ирландияи шимолӣ ҳамоиши фарҳангӣ ба ифтихори ҷашни наврӯз доир гардид. ин толори муҳташам ба як гӯшаи тоҷикистони офтобӣ табдил ёфта буд. фазои ҷашниро беш аз 300 нафар ҳузури ҳамватанони муқими британияи кабир, донишҷӯёни тоҷик, намояндагони халқҳои ҳамзабону ҳамфарҳанг ва дӯстони хориҷии миллати тоҷик гармтар мекард. қисмати консертии барнома ба ҷашн шукӯҳу шаомати хоса бахшид. донишҷӯ духтарони тоҷик бо рақсу сурудҳои миллии худ ба ҷашн шукӯҳи тоза бахшиданд ва табъи ҳозиронро болида намуданд. оҳангҳои дилнавози мусиқӣ ва ҳаракатҳои латифи рақси тоҷикӣ рӯҳи наврӯзиро дар дилҳо бедор кард. ҳамчунин ҳунармандони форсизабон низ дар ин ҳамоиш фаъолона ширкат варзиданд. ин намоиши ҳунарӣ на танҳо санъати баланди тоҷикро, балки рӯҳияи ифтихори миллиро низ инъикос мекард. гӯшаи фарҳангии тоҷикӣ бо рамзҳои наврӯзӣ аз қабили ҳафтсин ва ҳафтшин ки бозгӯи таъриху тамаддуни деринаи мо буданд, таваҷҷӯҳи хосаи меҳмононро ба худ ҷалб намуд. либосҳои миллӣ ва дигар унсурҳои фарҳанги тоҷикӣ низ ин гӯшаро ором медоданд. меҳмонон имкон доштанд бо таомҳои миллии тоҷикӣ ва намунаҳо аз ҳунарҳои дастии мардумӣ ва дигар рамзҳои фарҳанги моддӣ ва маънавии тоҷикон аз наздик ошно шаванд. қобили зикр аст ки таҷлили ҷашни наврӯз дар лондон танҳо бо ин чорабинӣ маҳдуд нашуд. чанд ҳафта қабл 16 марти соли 2025 дар донишгоҳи бонуфузи лондон бо ташаббуси муштараки сафорати тоҷикистон ва маркази эроншиносии мактаби шарқшиносӣ ва африқошиносии ин донишгоҳ ҳамоиши дигари фарҳангӣ бахшида ба ҷашни наврӯз баргузор гардида буд. дар он ҳамоиш низ сафорати тоҷикистон фаъолона ширкат варзида бо намоиши навор дар бораи таҷлили наврӯз дар ватани азизамон, ҳунарнамоии донишҷӯён ва оростани гӯшаи фарҳангии тоҷикӣ имкони ошноии бештари доираҳои илмӣ ва фарҳангии британияро бо анъанаҳои наврӯзии мардуми тоҷик фароҳам овард. намояндагони сафорат дар ҳарду чорабинӣ ҳозиронро табрик гуфта паёми сулҳу дӯстӣ ва аҳамияти наврӯзро дар таҳкими риштаҳои ҳамкории миёни халқҳо таъкид намуданд. дар маҷмӯъ ин ду чорабинии сатҳи баланд дар лондон бори дигар нишон доданд ки наврӯз ҳамчун мероси гаронбаҳои фарҳанги умумибашарӣ нерӯи бузурги муттаҳидкунанда дорад. сафорати тоҷикистон дар британияи кабир бо баргузории ин маҳфилҳо дар муаррифии шоистаи фарҳангу анъанаҳои волои миллати тоҷик ва таҳкими робитаҳои дӯстонаи миёни тоҷикистону подшоҳии муттаҳида саҳми арзанда гузошт. наврӯз чун соли нави миллӣ аз омади соли нав мужда оварда дорои унсурҳои хос мебошад ва он ифодакунандаи бедоршавии табиат, покии рӯҳу равон, истиқболи рӯзи наву кору пайкори накӯ аст. шарҳи бештар дар гузориши хабарнигоронамон.
наврӯз ҷашни фарорасӣ баҳори нозанин, зиндашавии табиат ва оғози корҳои деҳқонӣ буда, давоми 15 сол ин ҷониб унвони байналмилалиро ба худ касб намудааст. Мусаллам аст ки ҳангоми фарорасии фасли зебои сол баҳор, сокинони тоҷикистони азиз ба таври махсус наврӯзи хуҷастаро бо риояи суннатҳояш ва рӯҳияи баланди хештаншиносию меҳанпарастӣ ҷашн мегиранд. сокинони деҳоти себистони ноҳияи Данғара ин ҷашни фархундаро гарму самимӣ истиқбол намуданд. наврӯз рамзи ваҳдату сарҷамъӣ ба ҳисоб рафта, дар арафаи он тамоми қишрҳои ҷомеа бо ҳисси эҳтиром ба суннатҳои ниёгон ин ҷашни қадимаи миллиро гиромӣ медоранд. дар макони баргузории чорабинии занону бонувон ва ҳунармандон ҳамчунин хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо пешниҳоди таомҳои миллии баҳорӣ ва ҳунару дастовардҳояшон намоишгоҳи ҷашнӣ оростанд. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз гӯшаҳои омоданамудаи сокинони 5 рӯстои ин деҳоти доманакӯ дида намуданд. тантана ва риояи анъаноти аҷдодон дар ҷашни имрӯза аз ҷониби сокинон гувоҳӣ аз он медод ки воқеан ҳам ҷашни наврӯз омили муҳими муттаҳидиву сарҷамъӣ, тифоқӣ ва рушди корҳои саҳроӣ ба ҳисоб меравад, зеро аҷдодони мо то ба имрӯз маҳз дар наврӯз бо дилу нияти нек ба соли нави аҷдодӣ оғоз бахшида, ори аз кинаву адоват барои зиндагии шоиста талош менамуданд. зикр гардид ки наврӯз фасли фараҳмандӣ, ибтидои бедоршавии табиат, рамзи ғолибияти равшанӣ бар торикӣ ва гармӣ бар сардиҳост. ин ҷашни аҷдодӣ нишонаи пайвандии инсон ба табиат мебошад. ин аст ки инсоният бо тамоми ҳастӣ омади зеботарин фасли сол баҳорро интизорӣ мекашанд. барои мардуми тоҷикистон наврӯз баробари ҷашни истиқлолияти давлатӣ азизу муқаддас аст. шодию нишоти сокинон ва рақсу бозиҳои кӯдакону наврасон дар наврӯзгоҳи деҳоти себистони ноҳияи Данғара далели он буд ки мардум ба ҷашни наврӯз чун рамзи пирӯзиву сарҷамъӣ, покиву гармӣ эҳтиром мегузоранд. барномаи фарҳангию фароғатӣ ки аз шеру сурудҳои наврӯзӣ, баҳорӣ ва ватандӯстӣ иборат буд, то бегоҳ идома ёфта мардуми заҳматқарини ин деҳот суруру шодмонӣ намуданд. маҳбубтарин иди мардуми фарҳангдӯсти миллати тоҷик ҷашни наврӯз дар ҳама деҳаҳои ноҳияи Данғара бо риояи суннату анъаноташ таҷлил карда шуд. сокинони деҳаи шаршари ҷамоати деҳоти пӯшинги ноҳия ки шуғли асосияшон чорводорӣ ва зироатпарварӣ мебошад, баҳору наврӯзро бо хушнудӣ истиқбол намуданд. ин рӯсто ки яке аз хурдтарин рӯстоҳо дар деҳоти пӯшинг маҳсуб меёбад, хурду бузургаш баҳри бузургдошти ин ҷашни фархунда ба ҳам омада бо намоиш додани дастоварду ҳунарҳои мардумӣ ва бозиҳои мавсимӣ хушҳолӣ карданд. ба ҳамин монанд тантанаҳои идона дар ҳама ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Данғара бо иштироки сокинон бо риояи талаботҳои муқарраргардидаи наврӯзӣ хушу хотирмон истиқбол намуда азм доранд ки баъд аз ҷашни наврӯз ба корҳои саҳроӣ вусъат бахшида барои фаровонҳосилӣ дар ҳама самтҳои хоҷагии халқ заминаҳои мусоид гузоранд. наврӯз пайвандгари замонҳо, нигаҳдорандаи суннатҳои волои ниёгон, решапайванди наслҳо, бозгашт ба асли хеш ва эҳёи табиату айёми киштукор, баробаршавии шабу рӯз, бедорию зиндашавии тамоми мавҷуди олам ва сарсабзии замину фасли шукуфтанҳост. ин ҷашни милливу бостониро сокинони деҳоти корези ноҳияи Данғара бо риояи расму оин ва анъанаҳои миллӣ чун меросбарони ин ганҷинаи бебаҳои бостонӣ бо шукӯҳу нишод таҷлил намуданд. аз рӯҳияи идонаву таби волидаи пиру барно ки дар наврӯзгоҳ бо ҳам омада буданд, аён буд ки ин ҷашни ҷаҳонишуда таи ҳазорсолаҳо инсонҳоро ба таҳаммулгароиву ҳамдигарфаҳмӣ, ваҳдату дӯстӣ, созандагиву офарандагӣ, хайру эҳсон ва барои эҷоду бунёди зиндагии беҳтар ҳидоят кардааст. воқеан наврӯз яке аз маҳбубтарин ҷашнҳои таърихӣ ва фарҳангии миллати тоҷик аст ки имрӯз аҳли сайёра онро чун рамзи офариниши ҳаёту оғози зиндагии тоза ҷашн мегиранд. шоистатарин арзиши наврӯз гирдовардану раҳнамоии мардум ба амалҳои неку созанда ва поксозии зоҳиру ботин, озодагии муҳити зист, хонаю дар ва сарзамини хеш аст ки ҳама ин амалҳои навкӯю арзишманди наврӯзи оламафрӯзро мо дар рафтору кирдор ва андешаи мардумони ин деҳоти сарсабзу зебо ба хубӣ эҳсос кардем.
ба истиқболи наврӯзи байналмилалӣ дар ҷамоату деҳоти шаҳри Кӯлоб ташкилу баргузории тадбирҳои идонаи ҷашнӣ ҷараён дорад. Ин навбат чунин чорабинии ҷашнӣ ба муносибати таҷлили наврӯзи фархундапай дар маҳаллаи офтобрӯяи шаҳри Кӯлоб бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, доираи васеъи сокинони маҳаллӣ ва наврасону ҷавонон ҳамчун пайки шодиву нишод ва рамзи эҳтирому арҷгузорӣ ба расму оинҳои бостонии миллати тоҷик бо рӯҳияи болидаву фараҳу шодмонӣ баргузор гардид. дар ибтидои чорабинӣ гурӯҳи наврасон бо ифтихору хушҳолӣ ба тамошои табиати зебои баҳор баромада дар фазои накҳатбору манзараҳои дилангези диёр сайру фароғат карда бо чидани гулҳои наврӯзтаи баҳорӣ ҳамдигарро бо фарорасии мавсими рӯиданҳову шукуфтанҳо шодбош намуданд. баргузории чорабинии идонаи наврӯзӣ бо омодагиҳои ҳамаҷониба оғоз ёфта бо иҷрои амалу суннатҳои хосаи ҷашнӣ ки оини қадимаи мардуми тоҷик аст дар сатҳи баланд ҷараён гирифт. намоишгоҳи идона ки бо риояи тамоми расму оинҳои қадимаи наврӯзӣ ороста шуда буд, шуруъ аз дастовардҳои мардуми маҳаллӣ, маҳсули ҳунарҳои дастии ҳунармандон, хони идонаи наврӯзӣ, омода намудани таомҳои миллӣ ва дигар амалҳои шоиста ки аз давраҳои бостон то кунун мардуми тоҷик ҳангоми таҷлили ҷашни наврӯз иҷро менамоянд ба назар мерасид. дар даврони соҳибистиқлолии тоҷикистон ҷашнҳои бостонии милливу мардумии халқи тоҷик эҳёи дубора ёфта, таҷлили ҳамасолаи он рангу тобиши наву тоза пайдо кардааст. дар чунин сатҳ истиқболи ҷашни наврӯз баёнгари таъмини зиндагии осудаи мардум аст. сокинон пухтани ҳар гуна таомҳои баҳориро бо истифода аз гиёҳҳои наврӯзта алоқамандии хос доштани ин ҷашни сирф миллиро ба инсону табиат нисбат медиҳанд. ҳамчунин аз лиҳози фоиданокӣ низ таомҳои баҳорӣ шифобахшу муфид унвон мегардад. бонувон ба эҳё ва идома бахшидани ҳунарҳои мардумӣ низ рағбати беандоза доранд. дар чорабинии ҷашни имрӯза бонувони маҳаллаи офтобрӯяи шаҳри Кӯлоб намунаҳои маҳсули ҳунари дастии хешро дар намоишгоҳ пешниҳоди иштирокдорон намуданд. оини ҳунармандиро то кунун ҳифз намудаву ба наслҳои имрӯз низ меомӯзонанд ва ҷавононро ба омӯзиши он ташвиқ мекунанд. риояи расму суннатҳои деринаи мардумӣ ҳангоми оростани ҷашну маросимҳои хурсандибахши сокинон бо пешниҳоди суруду таронаҳои пурмазмуни баҳорӣ аз ҷониби ҳунармандон дар сатҳи баланди тантанавӣ иҷро гардида, эҳсоси фараҳмандиву ҷолибияти ин ҷашни бошукӯҳ ва ба дилназдикро боз ҳам шаҳомати дучанд бахшид. бо фаро растани фасли баҳор тантанаҳои наврӯзӣ дар ноҳияи рашт бо шукӯҳу шаҳомати хос аз деҳаҳои дурдаст оғоз гардиданд. аз ҷумла дар маркази шаҳраки навобод ба истиқболи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ чорабинии бо тантана доир гардид ки дар он кормандони ташкилоту муассисаҳои ҳудуди шаҳрак ва омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимӣ ширкат варзиданд. дар ин чорабинӣ намояндагони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, ташкилоту корхонаҳо, омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳраки навобод иштирок намуда суннатҳои миллии наврӯзиро дар роҳпаймоии ҷашнӣ намоиш доданд. дар роҳпаймоӣ сурудҳои мардумӣ, рақсу бозӣ ва дигар оинҳои наврӯзӣ бо шукӯҳу шаҳомати тоза дар фазои шоду хуррам ва рӯҳияи баланди идона баргузор гардида тамошобинону меҳмонон бо хушнудӣ аз фазои сулҳу субот ва зиндагии осоишта хурсандӣ мекарданд, зеро саҳми сокинони ин маҳалли дурдасти кӯҳистон дар зиндаву побарҷо нигоҳ доштани суннатҳои миллӣ пурра эҳсос мегардид. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки моҳияту ҳикмат ва табиати ҷашни наврӯз ҳамчун рамзи бузургдошти инсон, пайки пирӯзии гармӣ ба сардӣ ва нур бар зулмот, оини бедории табиат, эҳёи тамоми мавҷудоти олам дар тӯли ҳазорсолаҳо ба мардуми мо чун омили иттиҳоду сарҷамъӣ хизмат намудааст. маҳз бо ҳамин сабаб ин падидаи асли табиӣ ва фарҳангӣ ҳаргиз кӯҳна намегардад ва дар ҳама давру замонҳо ҳамқадаму ҳамқисмати инсоният боқӣ мемонад. тантанаҳои ҷашни наврӯзи оламафрӯз дар ҳудуди дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи рашт бо шукӯҳу шаҳомат ва рӯҳияи ватандӯстию ифтихори миллӣ ҷараён дошта он мардумро ба сарҷамъӣ ва саҳмгузорӣ дар раванди корҳои ободонӣ ҳидоят менамояд. коллективи бисёрнафараи донишкадаи тарбияти ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саймумин Раҳимов ҷашни Наврӯзи ҷаҳониро бо риояи суннату анъаноташ истиқбол намуданд. дар ин рӯз тамоми сохторҳои ин даргоҳ иштироки фаъолона карда майдони базмгоҳро бо пешниҳоди намунаи таомҳои миллӣ, хӯришҳои баҳорӣ, анвои гуногуни маҳсулотҳои кишоварзӣ, ташкили намоиши ҳунарҳои миллӣ ба мисли кашидадӯзӣ, чакан, атласу адрас ва дигар оинҳои хоси Наврӯз зебу оро доданд. омода сохтани сумалаки ин ҳам яке аз оинҳои наврӯзист аз ҷониби бонувони донишкада омода
гардида ҳамчун рамзи эҳтирому арзиши волии наврӯз пешкаши ҳозирин гардонида шуд. зимни боздид меҳмонону шахсони расмӣ аз растаи ҳунармандон ба маҳорати катбонугии омӯзгорони ин даргоҳ баҳои баланд доданд. таъкид шуд ки таърихи ташаккули наврӯз бо эҳё гардидани табиат дар баҳорон ки пас аз зимистон фаро мерасад вобаста аст. ин ҷашни аҷнодии таърихи кӯҳан дорад ва бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабои нав ба бар карда имрӯз ҳамчун ҷашни байналмилалӣ василаи хуби иттиҳодию сарҷамӣ ва устувории дӯстӣ миёни мардумон аст. гӯшаи дигари базмгоҳи наврӯзиро дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон намоиши дастовардҳои донишҷӯён ташкил медод ки ҳозирин аз он дидан карда нақши дастпарварони ин даргоҳро дар рушди варзиши мамлакат ва тарбияи ҷавонону наврасон неку муассир арзёбӣ намуданд. ҳамчунин ба ин хотир миёни факултаҳои донишкада мусобиқоти варзишӣ аз намуди гӯштингирӣ ташкил карда шуд. зимни баромадҳо нотиқон доир ба муҳимият ва таъриху пайдоиши наврӯз ибрози сухан карда ташкил ва роҳандозии мусобиқоти варзиширо хоси ин ҷашн арзёбӣ карданд. гуфта шуд ки дар фарорасии наврӯз ва баҳори аҷам баргузории чорабиниҳои оммавӣ аз манфиат холӣ набуда хоси наврӯз аст ки аз тарафи дигар барои мустаҳкам намудани дӯстиву бародарӣ миёни ҷавонон замина мегузорад. қобил ба зикри хос аст ки дар мусобиқаи гӯштингирӣ ки аз азал ба наврӯзу баҳор мансубият дорад теъдоди зиёди варзишгарони касбӣ иштирок намуданд. рафти тадбири оммавиро беҳтарин донандагони соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш назорат ва ҳакамӣ карда беҳтаринҳо муайян ва қадрдонӣ шуданд. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи сазовори ҷашни фархундаи миллат 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи айни корҳои бунёдӣ бо маром ва ҳавасманд таза идома дорад. хусусан дар самти таъмини инфрасохтор дар деҳот бунёди иншооти гуногун таъризӣ гардида ҳоло кор мувофиқи нақша ҷараён дорад. ҳамкорони мо аз ноҳияи айни гузориш медиҳанд. дар доираи сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми гӯшаву канори мамлакат корҳои ободонӣ рӯстороз вусъати тоза пайдо мекунад. аз ҷумла дар яке аз дурдасттарин деҳаҳои ноҳияи айнӣ деҳаи қаздони ҷамоати Шамтоҷ сокинон барои ободӣ ва сабзу хуррам гардонидани маҳалли зисташон заҳмат мекашанд. ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷо муассисаи таҳсилоти томактабӣ таъсис ёфта корҳои азнавсозии бинои он шурӯъ гардид ва тибқи нақша бояд моҳи сентябр мавриди истифода қарор дода шавад. муассиса дорои 80 ҷой, майдони бозии кӯдакон, ошхона ва дигар иншооти зарурӣ хоҳад буд ва дар заминаи бинои кӯҳнаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 таъсис дода шудааст. арзиши лоиҳавии навсозии бино зиёда аз 520 000 сомониро ташкил дода бо сарпарастии фарзандони саховатманди диёр ва аҳолӣ амалӣ карда мешавад. ёдовар мешавем ки дар ин деҳаи дурдаст соли 2023 дар доираи сиёсати маърифпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо саҳмгузории шахсони саховатманд ва аҳолӣ мактаби наву замонавӣ сохта шуда ва дар домандкӯҳҳои атрофи он боғоти дарахтони мевадиҳанда ва ороишию сояафкан бунёд гардидааст. сокинон бо нишони дастгирии сиёсати созандаи роҳбарияти давлату ҳукумат корҳои ободонӣ, сабзу хуррамгардонии атрофи мактаб ва умуман деҳаро идома дода маҳалли зисташонро хело ободу зебо гардонидаанд. имсол низ сокинон маъракаи ниёлшинонӣ эълон карда ҳудуди арчазори муассиса ва боғоти мавҷудаи деҳаро васеъ намуданд. танҳо дар як рӯзи ҳашари кабудизоркунӣ зиёда аз 130 нафар иштирок намуда дар маъракаи имсолаи ниҳолшинонӣ дар маҷмӯъ зиёда аз 5500 беғ ниҳоли дарахтони мевадиҳандаю сояафкан ва ороишӣ шинонида шуд. асомиддин ғиёсода аз ноҳияи айнӣ барои барномаи иттилоотии ахбор. дар хоҷагиҳои чорбупарварии ноҳияи Фархор маъракаи насргирии моли майда анҷом ёфта нақша пурра иҷро гардид. имрӯзҳо чорводорон андозӣ намуда барои кӯчонидани чорво ба чарогоҳҳои тобистона тадбирҳо меандешанд. таваҷҷӯҳ намоед. инак маъракаи наслгирии чорвои хур дар хоҷагиҳои чорвопарварии ноҳияи Фархор ба анҷом расид ки нақшаи пешбинишуда дар ин самт пурра иҷро гардид.
муҳимтарин масъала инҷо боронҳои деринтизор буд ки сабзаву алафзорро дар талу теппаҳо таъмин намуд. хоҷагии чорвопарварии Рахш воқеъ дар ноҳияи Фархор аз хоҷагиҳои мавсум меёбад ки дар афзун гардонидани чорвои хоб дар маҷмӯъ истеҳсоли гӯшт ҳиссааш беназир аст. дар ин хоҷагӣ чорвопарварон дар мавсими имсола барраҳои навзодро солиму бардан ва беталаф ба даст оварданд. имрӯзҳо хоҷагидорон баъди маъракаи наслгирӣ тадбирҳои байторӣ гузаронида барои бурдани чорво ба чарогоҳҳои тобистона омодагӣ гирифта истодаанд. дар ноҳияи Фархор зиёда аз 160 000 моли майда мебошад ки ҳамаинро зоти ҳисорӣ ташкил медиҳад. наслгирӣ бошад 14 300 нақшаи аллакай нақшаро иҷро кардаги барои чарогоҳи тобистона бурдан ваксинатсия бар зидди бемории сухтани ва бои сумдарда гузарондесем ки дар ҷо ягон бемориҳои сироятӣ гирифтор нашаванд. дар хоҷагии чорвопарварии Рахш айни замон 4000 сар моли майда ва 300 сар ҳайвони калони шохдор парваришу нигоҳубин карда мешаванд. соҳаи кишоварзӣ бахусус чорводорӣ манбаи асосии таъминкунандаи амнияти озуқавории кишвар ва корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хом, бахши ташаккулдиҳандаи иқтидори содиротӣ ва муҳимтар аз ҳама заминаи ташкили ҷойҳои навикорӣ ба шумор меравад. бо дарки ин чорводорони ноҳияи Фархор аз тамоми имкониятҳо истифода мебаранд то саршумори молро зиёд намоянд. табиати ватани азизамон низ барои парвариши ҳама гуна чорво махсусан моли майда мусоид аст. ба иттилои олимони мутахассисон бояд маъракаи наслгирӣ 15 то 20 рӯз идома ёбад, вале бо сабаби тағйир ёфтани иқлим имрӯзҳо маъракаи наслгирӣ 1-1.5 моҳ давом мекунад. айни ҳол дар хоҷагии чорвопарварии Рахш воқеъ дар ноҳияи Фархор қарор дорем ки дар ин ҷо зиёда аз 1 моҳ мешавад маъракаи наслгирӣ идома дорад. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, ахбор. богодорӣ ҳамчун шуғли муҳим ва даромадноки соҳаи кишоварзӣ ба шумор рафта дар раванди таъмини амнияти озуқавории мамлакат ҳамзамон ҷиҳати рушди соҳаи иқтисодиёт ва фароҳам овардани ҷойҳои корӣ хусусан дар деҳот аҳамияти калон дорад. дар робита ба ин дар шаҳри Истаравшани Бостонӣ баробари дигар соҳаҳо ба бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. таваҷҷӯҳ намоед. клубҳои экологӣ намунаи иттиҳодияҳои худихтиёриву худидоракунии кӯдакон наврасон мебошад ки аз рӯи шавқу ҳаваси умум муттаҳид гардида дар вақтҳои фориғ аз дарс дар фаъолияти эҷодӣ маърифатӣ ва муфиди иҷтимоӣ самти экологӣ ва ҳифзи муҳити зист тибқи тартиботи муқаррар гардида иштирок менамоянд. вобаста ба ин аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар моҳи март ва апрели соли ҷорӣ низомномаи клубҳои экологӣ ва дастурамал барои огоҳии наврасон ва ҷавонон аз равандҳои муосири иқлим тасдиқ гарда мавриди амал қарор дода шуданд. бо ташаббуси маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 5 шаҳри Норак бо мақсади баланд бардоштани маърифати экологӣ кӯдакону наврасон ба масъалаҳои ҳифзи муҳити зист ҷалб гарда дар тамоми клубҳои экологӣ маъракаи ниҳолшинонӣ, корҳои ободониву кабудизоркунӣ, соатҳои экологӣ, шанбегиҳо ва дигар чорабиниҳо дар иртибот ба ҳифзи муҳити зист ташкил ва баргузор гардид. маърифати экологӣ раванди таълимиест ки мақсади он аз дониши экологӣ баҳравар гардидан, дар рӯҳияи маърифати экологӣ таълиму тарбият додан, пойдор гардидани фарҳанги экологӣ, дуруст ва оқилона муайян кардани майли донишандӯзӣ, нишон додани қобилият ва ташаккули рафтори дурусти шахсони алоҳида ва аҳолӣ оид ба ҳифз ва истифодаи табиат иборат мебошад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тарбияи кӯдакону наврасон ва ҷавононро дар рӯҳияи арзишҳои суннатҳои башарӣ, дӯст доштани ватан, тарбияи баланди ахлоқӣ, масъулиятшиносию фаъол ва созандаю эҷодкор вазифаи аввалиндараҷаи давлат, ҷомеа ва оила ҳисобида зимни суханрониҳо дар паёмҳои ҳамасола ҷомеаи кишварро пайваста дар ин бора роҳнамоӣ ва ҳидоят менамояд. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон анқадр нашнамои хуб дошта барои истеҳсоли равған мувофиқ аст. бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда дар ноҳияҳои алоҳида ба коркарди ин навъи маҳсулот таваҷҷӯҳи хос зоҳир мегардад. гузориш дар ин хусус. ангад бутай бисёрсолаю дарахти хурд буда дар минтақаҳои иқлимаш мӯътадил ва хунук аз ҷумла баъзеи минтақаҳои Тоҷикистон низ мерӯяд. ишкошим аз он минтақаҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мебошад ки ин намуд растанӣ дар он фаровон нашъунамо дорад. онро дар тиб шоҳи растаниҳо арзёбӣ мекунанд ва ин беҳуда нест, зеро он дар худ номгӯи зиёди витаминҳоро дорад. соҳибкор Доро Қаландаров ҷиҳати истеҳсоли маҳсулот аз ин неъмати бебаҳои табиат иқдом гирифта, қаблан дар як утоқи назарногир намудҳои маҳдуди дорувориро истеҳсол
استحصال میکرد. با دستگیری های پیوسته مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و ناحیه اشکاشم به این صاحبکار میسر گردید که صاحب کارخانه جدید استحصالی گردد. از سال 2024 از جانب پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کارخانه افتتاح گردیده. امروز در آن محصولات گوناگون رقابت پذیر از رستنی انگت استحصال کرده می شود. کارخانه روغنبروری کارکرد انگت سال 2013 به رسمیت درآورده شده. سالهای اول با بسیاری مشکلی سردچار شدیم. استحصال ما در سال اجماع به مقدار 2 کیلوگرم روغن بود. امروز تعداد استحصالی و قریب زیاده 500 لیتر رسید که پیشروی خیلی خوب است. سال روان محصولات جمعیت دارای مسئولیتش محدود گلچهره 80 در نمایش فروش پایتخت آلمان شهر برلین منظور نمایندگان کشورهای اروپا که به استحصال محصولات از جهت اکولوژی تازه و رستنی‌های درمانبخش توجه دارند درمانده شده بهای سزاوار گرفت. اشتراک و معرفی چنین محصولات کارخانه صنعتی گام استوار است در مرحله رشد بدخشان جهت واردات محصولات صنعتی. از تاریخ 13 ینور تا تاریخ 27 ینور سال 2025 ما تمام محصولات استحصال شده خود ما رو در بازار دولت آلمان شهر برلین به معرض تماشا گذاشتیم که این بار دیگه ما رو وادار ساخت که نسبت طلبات ما که از نگاه اکولوژی خیلی هم تازه هستند بسیار طلبات زیاد داشتند. شخصا ما مردم اروپا باعث خرسندی پذیرفتن قبول نمودند و افتخار ما شد و ما هم خیلی خرسندیم که معرفگر جمهوری تاجیکستان شدیم که چنین استحصال‌های خوش صفت برآوردیم که طلبات در اروپا هم این خیلی زیاد است. میوه انگت که از آن محصولات گوناگون از قبیل صابون، موادهای دیگر کسمتیکی، روغن انگت استحصال کرده می شود از جانب اهالی جمع آوری کرده شده از روی صفت خریداری کرده می شود. برای ادامه روند استحصالات در کارخانه بیش از 4.5 تن میوه انگت ذخیره کرده شده. صاحب کار نیت دارد تا در آینده کارخانه و نامگوی محصولات را وسیع نموده جایهای نوکاری را پیشنهاد روستایی آن گرداند. عملی سازی نقشه‌های مؤثر به خاطر رشد علم و بهتر نمودن صفت تعلیم در ناحیه اسپیتامین. مؤسسه‌های تعلیمی حدود ناحیه با دستگاه و تکنولوژی معاصر مجهز گردانیده شده روند تعلیم و تربیت باز هم بهتر کرده می شود. گزارش محمود احمدزاده و دیرشاد یوسفی. در دهه مهتر جماعت دهات تقایق ناحیه اسپیتامین بنای علاوگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 16 با طرح معاصر ساخته شده است. در سال خوانش 2024-2025 مورد استفاده قرار گرفت که برای تحصیل خوانندگان و کار و فعالیت آموزگاران امکانات بهتر را فراهم آورد و حالا با استفاده از امکانات‌های موجوده آموزگاران بهره تطبیق برنامه 20 ساله آموزش فن‌های دقیق ریاضی طبیعت شناسی در زمینه تحصیل در مکتب میانه آموزاندن زبان‌های خارجی روسی و انگلیسی و تعلیم گیرندگان از متدهای تعلیم وسیع استفاده می‌برند. طوری آموزگاران مؤسسه ابراز می‌دارند خوانندگان به آموزش شوق زیاد دارند. در مسیر ما مؤسسه تحصیلات میانه رقم 16 550 نفر خواننده تحصیل می‌کند. از روی برنامه تعلیمی آموزش زبان روسی از صنف‌های دوم سر می‌شود. از صنف‌های سوم زبان انگلیسی سر می‌شود. در صنف‌های تعلیمی عیانیت‌ها موجود بوده. در وقت درس آموزگاران و خوانندگان ما از عیانیت استفاده برده تحصیل می‌گیرند. در دهه مهتر بنای مؤسسه تعلیمی بنابر استفاده زیاد با طلبات زمان معاصر مطابق نبود و در دایره لایحه کسا هزار اول 8 سیمخانه علاوگی ساخته مورد استفاده قرار داده شد و اینک مرحله دوم ساختمان بنای علاوگی در نزد مؤسسه که از 12 سیمخانه عبارت است در مرحله انجامیابی و استفاده بری قرار دارد. و فعالیت آغاز نمودن بنای زمانوی دیگر در نزد مؤسسه بهره بهتر شدن صفت تعلیم و تربیت مساعدت می‌نماید. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 8 دهه لنگر و مؤسسه تعلیمی رقم 2 مرکز ناحیه جریان درس‌ها، کابینت‌های فنی، اشتراک فعال خوانندگان در درس‌ها نشان داد که با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان، وزارت معارف و مقامات محل جهت تعلیم خوب نورسان در برابر مجهزنمایی صنفخانه‌ها، جلب آموزگاران صاحب تجربه، استفاده متدهای خوب تعلیم در آموزش و بلند برداشتن صفت تعلیم، آموزش زبان‌های خارجی و علم‌های دقیق توجه
хоса равона шуда ҳоло мувофиқ ба барномаи таълимӣ дарсҳо пурсамар сурат мегиранд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ба номи Нурмурод Шокиров ҳамагии хонандагон 1488 нафар таҳсил мекунанд. дар муассиса забономӯзӣ бисёр хуб ба роҳ мондашудааст, аз ҷумла омӯзиши фанҳои забони русӣ ва фанҳои забони англисӣ. омӯзгорони фанҳои забони русӣ ва забони англисӣ ихтисосманд буда ҳамаи онҳо аз рӯи аз курси такмили ихтисос гузаштаанд, бозомӯзӣ шудаанд ва ҳамаи омӯзгорони фанҳои забони русӣ ва англисӣ дарсҳоро бо аёниятҳо пурра мегузаранд, бо воситаҳои техникӣ албатта мегузаранд ва онҳо ҳаракат мекунанд ки хонандагонашон ҳамеша дар олимпиадаҳо, дар озмунҳо иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол кунанд. беҳтарсозии шароити омӯзиш, ташкили дарсҳо бо аёнияту дигар воситаҳои таълим, баргузории маҳфилу машғулиятҳои гуногун дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Спитамин баёнгари он аст, ки ҷиҳати ташаккули қобилияти зеҳнии наврасон хонандагон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мешавад, ки самараи он дар оянда тарбия ва ба камол расонидани ҷавонони соҳибтахассус зоҳир мегардад. риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳама ҳолат кафили бехатарии ронанда ва пиёдагардон мебошад. мутаассифона мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки дар аксар маврид ронандагон қоидаҳои бехатариро риоя намекунанд. гузориши навбатӣ дар ин хусус. ҷиҳати пешгирӣ ва ошкор намудани ҳолатҳои танбашавию роҳбандон, инчунин дигар намуди қоидавайронкуниҳои дағал, ки ба бехатарии ҳаракат дар роҳ хатар эҷод менамоянд, 4 апрели соли 2025 аз соати 19 то 23 дар кӯчаву хиёбонҳои ҳудуди шаҳри Душанбе бо истифода аз қувваю воситаҳои раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, воҳиди махсуси Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ва гурӯҳи даъватшудагони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон чорабинии мақсаднок гузаронида шуд, ки дар рафти он 645 далели қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ошкор ва 236 воситаҳои нақлиёт дар ҷаримагоҳ боздошт карда шудаанд. дар натиҷаи амалигардонии чорабинии мақсаднок қоидавайронкуниҳои зерин ошкор карда шуданд. идора кардани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ 1, идораи воситаҳои нақлиёт бо шишаҳои сиёҳу хира 2, идора кардани воситаҳои нақлиёт бе ҳуҷҷати ронандагӣ 1, бе рақами қайди давлатӣ 4, фаъолияти ғайриқонунии мусофиркашонӣ 44, идора кардани воситаҳои нақлиёт ба самти муқобили роҳ 39, нагузарондани муоинаи техникӣ 7, ба қайд нагирифтани воситаи нақлиёт 39, итоат накардан ба талаботи аломати роҳ 251 ҳолат, ҳамчунин 257 ҳолати дигар қоидавайронкуниҳо ба қайд гирифта шуд. ман Охунов Манучер, истиқоматкунанда шаҳри Душанбе, ронандаи автомошини 0012 Лада барои сигнали ба ин тааллуқ надоштам ман кардам. баъд мо нафаҳмида будем, ман фазаша задем, ман худаш кор кард. ҳангоми хизматварӣ дар кӯчаи Ҷабор Расулов хизмат мебурдем, ки ҳангоми ман намудани воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra, ки рақамҳои қайд давлатии транзитиш M6550 валюда 07 ман намуда шуд, ки ҳангоми санҷиш муайян гардид, ки муҳлати рақамҳои транзитиш ва ҳисобномаи ронанда надошт. аз ҳамин лиҳоз воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra ба ҷаримагоҳ дастрас карда шуд. дар робита ба ин нозирони роҳ ба ронандагон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида доир ба манфиати риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ суҳбат анҷом доданд. аз ронандагони воситаи нақлиёт талаб карда мешавад, ки ҳангоми ҳаракат дар роҳ қоидаи ҳаракати роҳро риоя намоянд. бо мақсади пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт аз ҷониби шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе назорат пурзур гардида чораҳои лозимӣ андешида мешаванд.
дар давоми 3 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе 47 садамаи нохуши нақлиётӣ ба қайд гирифта шуда. Дар натиҷа 8 нафар ба ҳалокат расида, 42 нафари дигар ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштанд. мутобиқи маълумоти Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ, тасмаи бехатарӣ нисбат ба ҳама гуна дахолати дигар ба бехатарии ҳаракат дар роҳҳо ҷони бештарро наҷот дода, фавти мусофирони нақлиётро дар ҳодисаҳои роҳу нақлиёт то 50% коҳиш медиҳад. таҳлилҳо нишон медиҳад, ки дар ҳудуди ҷумҳурӣ мутаассифона истифода нашудани тасмаи бехатарӣ аз тарафи ронандагон ҳолати муқаррарӣ гаштааст ва он барои ҳамаи мусофирони нақлиёт 13,4%, ронандагон 24,5%, мусофирони пеш 8% ва барои мусофирони қафо бошад ночиз аст. дар ин робита нозирони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе бо ронандагони ҷамъиятҳои нақлиётии хурди мусофирбар, ки ба мусофиркашонӣ дар пойтахт машғул ҳастанд, суҳбатҳои судманд доир карда оид ба манфиати истифодаи тасмаи бехатарӣ маълумот дода, дастур доданд, ки ҳангоми ҳаракат худ ва мусофиронашон ҳатман аз тасмаи бехатарӣ истифода баранд ва қоидаҳои дигари ҳаракати роҳрориоя намоянд. аз таҳлилҳои кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ маълум гашт, ки замони рӯй додани садамаҳо қисми пеши аксар автомобилҳо хароб мегардад. дар ин ҳолат истифодаи тасмаи бехатарӣ ва ҳифзи ҷони ронандагону мусофирони қисми пеши воситаҳои нақлиёт муҳим мебошад. тасмаи бехатарӣ барои пешгирии ҷароҳатҳои вазнини ҳаётан хатарноки сар ва сутунмуҳра пешбинӣ шуда метавонад хавфи марг ё ҷароҳатҳои ҷиддиро дар садамаҳои нақлиётӣ тақрибан 50% коҳиш диҳанд. аз таҳлилҳо бармеояд, ки яке аз сабабҳои набастани тасмаи бехатарӣ аз тарафи ронанда ба он оварда мерасонад, ки ҳангоми дучор шудан ба садамаи роҳу нақлиёт сари ронанда ба қисми оинаи пеши воситаи нақлиёт бархӯрда боиси бардоштани ҷароҳатҳои вазмини ҷисмонӣ мегардад. чӣ хеле ки шумо мебинед аз таҳлилҳои мо маълум гашт, дар ҳолати рух додани садама тасмаи бехатарӣ аз пушти ронандаи воситаи нақлиёт гузашта буд, ки ронанда истифода намебурд, боиси зарари ҷисмонӣ бардоштан ба саломатиаш гаштааст. аз ин лиҳоз аз тасмаи бехатарӣ истифода баред ҳангоми ҳаракат. дар ин зимн раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе аз тамоми ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш менамояд, ки ҳангоми дар раванди ҳаракат иштирок намудан барои бехатарии худ ва мусофирони дохили воситаҳои нақлиёт ҳатман аз тасмаи бехатарӣ истифода баранд. бахшида ба рӯзи умуми ҷаҳонии солимӣ дар муассисаҳои тиббии ноҳияи Данғара ва ёвони вилояти Хатлон ташхису муоина ва машварати ройгон ба аҳолӣ роҳандозӣ гардид. таваҷҷӯҳ намоед. таҷлили рӯзи умумии ҷаҳонии тандурустӣ, ки ҳамасола ба санаи 7 апрел рост меояд, чун дигар кишварҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар сатҳи баланд гузаронида мешавад. ба ин муносибат устодону табибони донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон рӯзи дарҳои кушод ташкил намуда ба сокинони ноҳияи Данғара ва берун аз он хизмати ройгони тиббӣ расониданд. дар корвони саломатии имрӯза 12 номгӯ мутахассисони соҳаи тандурустӣ аз ҳисоби кормандони асосии донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон аз қабили духтури амрози даруна, духтури амрози занона, духтури бемориҳои чашм, дандонпизишк, асабшинос, травматолог, ҷарроҳ, уролог, эндокринолог, духтури бемориҳои кӯдакона, духтури бемориҳои гӯшу гулӯву бинӣ иштирок дошта истодаанд. аз оғози чорабинии имрӯза аллакай зиёда аз 150 нафар аҳолии ноҳияи Данғара барои ташхису табобат ва муоинаи ройгон муроҷиат намуданд. корҳои муолиҷавӣ яке аз самтҳои муҳими фаъолияти донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон ба ҳисоб меравад. тавре иттилоъ дода шуд, шуруъ аз моҳи феврали соли 2016 то инҷониб омӯзгорони донишгоҳ фаъолияти ихтисосиро дар беморхонаҳои ноҳия ба ҳайси ҳамкор ба роҳ мондаанд. дар ин давра аз ҷониби кормандони донишгоҳ зиёда аз 82 000 ниёзмандон муоина ва муолиҷа карда шуданд. аз ин миқдор ба зиёда аз 4900 нафар беморон амалиёти ҷарроҳӣ гузаронида шудааст. дар шароити беморхонаи ҷумҳуриявии клиникӣ бори аввал зиёда аз 90 намуди амалиётҳои ҷарроҳӣ реконструктивӣ ва барқарорсозӣ ворид ва дар амалият ҷорӣ гардидааст. барои омода намудани мутахассисони соҳибтахассусу рақобатпазир ба бозори меҳнат дар назди кафедраҳои тахассусии донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон озмоишгоҳҳои замонавии муҷаҳҳаз бо таҷҳизоту аёниятҳо фаъолият менамоянд. таҳлилҳои гуногуни озмоишгоҳӣ низ дар ин рӯз ройгон дастраси муроҷиаткунандагон буд. озмоишгоҳ
дорои уроанализаторҳо, гемоанализаторҳо, анализаторҳои иммуноферментативӣ, анализаторҳои спектрофотометрӣ ки барои муайян кардани параметрҳои гуногуни биохимиявӣ, яъне нишондодҳои гуногуни компонентҳои таркиби хун, сафеда, глюкоза, холестерин, инчунин барои муайян кардани витаминҳо, вирусҳо мо имкониятҳои гузарондани чунин таҳлилҳоро дорем. мутахассисони маркази стоматологии донишгоҳ низ дар ин рӯз аз субҳ то нисфи рӯзӣ муроҷиаткунандагонро ташхису муоинаи ройгон намуданд. табибон бо хушнудӣ иброз доштанд ки таи солҳои охир маҳз бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бевосита президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сол аз сол соҳаи тандурустӣ рушд намуда, дастгоҳу таҷҳизоти муосири замонавӣ харидорӣ ва муассисаҳои тандурустӣ муҷаҳҳаз гардонида мешавад ки ин раванд барои беҳдошти сатҳу сифати кори табибон ва хизматрасонӣ ба сокинон мусоидати фаъол намуда истодааст. 5 апрел дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон дар доираи чорабиниҳои солимгардонӣ ба муносибати рӯзи умумиҷаҳонии солимӣ корвони саломатӣ баргузор гардид. Хусрав Бобобеков аз ҷумлаи муроҷиаткунандагоне буд ки дар ин рӯз аз хизматрасонии тиббии ройгон истифода карда барои беҳтар намудани вазъи саломатиаш бо тавсияи табибон ба табобат фаро гирифта шуд. иқдоми мазкур пеш аз ҳама барои дастгирӣ намудани худи аҳолӣ ва ҷалби онҳо барои бохабар шудан аз саломатии онҳо як заминаи хуб фароҳам хоҳад овард. мо боварӣ дорем ки иқдомҳои мазкур на танҳо дар рӯзи муайяншуда балки мунтазам дар қалъамаи ҷумҳурӣ баргузор карда мешавад. дар доираи ин иқдом дар беморхонаи марказӣ, муассисаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, маркази стоматологӣ, марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ табибон ба сокинони ноҳия ройгон хизматрасонӣ намуданд. инчунин дар беморхонаи марказии ноҳия ташхису ҷарроҳӣ бо ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба ба роҳ монда шуд. بیماران بیشتری شده از جمله بیماری‌هایی که جراحی میشوند، جراحی که به طور فوری انجام داده میشوند، امروز رایگان عملی کرده میشوند. ҳадаф аз роҳандозии иқдоми мазкур пеш аз ҳама ҳифзи солимии ҷомеа, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ба ташхису табобат фаро гирифтани муроҷиаткунандагон буд. дар ин рӯз муроҷиаткунандагон бе мамнуият барои ташхису табобат аз хизматрасониҳои бо сифати тиббӣ истифода намуда, табибон ба онҳо маслиҳатҳои муфид доданд. ҳамаи хизматрасониҳои тиббӣ ва муоинаи тиббие ки аз тарафи табибон кормандони тиб ба аҳолӣ расонда мешавад ба таври ройгон пешниҳод карда шуда истодааст. мақсад аз чунин баргузориҳо ки дар ноҳия ҳамасола на якбору дубор гузаронда мешавад, ин зиёдтар фарогирии аҳолӣ бо муоина ва табобат мебошад. мо табибон ҳамарӯза кӯшиш ба харҷ медиҳем ки сифати хизматрасонии тиббиро ба аҳолӣ хуб ба роҳ монем то сатҳи саломатии ҷомеа дар меъёри мӯътадил нигоҳ дошта шавад. ҳифзи солимии аҳолӣ дар меҳвари сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта, дар ин самт барномаҳои мушаххас аз ҷумла барномаи миллии тарзи ҳаёти солим барои солҳои 2022-2026 амалӣ гардида истодааст. ҳадафи асосии ин барнома ташаккули муносибати нави шаҳрвандон тавассути асосҳои тарзи ҳаёти солим аз ҷумла баланд бардоштани сатҳи маърифати тиббии сокинони мамлакат, тағйири рафтор нисбат ба саломатии хеш, дарки моҳияти тарзи ҳаёти солим, татбиқи барномаҳои самараноки минтақавӣ оид ба ташаккули тарзи ҳаёти солим, такмили системаи тайёркунӣ, бозомӯзӣ ва баланд бардоштани ихтисоси мутахассисони соҳаҳои гуногун оид ба масъалаҳои ташаккули тарзи ҳаёти солим мебошад. дар заминаи иҷрои дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳаи варзиш ва ҷалби наслҳои ояндасоз ба риштаҳои гуногуни варзиш дар ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ мунтазам миёни аҳолӣ мусобиқаҳои мухталиф амалӣ карда мешаванд. гузориш дар ин хусус. ҳамасола бо фарорасии баҳору айёми наврӯз дар тоҷикистони соҳиби истиқлол мавсими баргузории ҳар гуна бозиҳои мухталиф ва мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ низ миёни сокинони мамлакат шурӯъ мегардад. ба ҳамин муносибат дар доираи тантанаҳои ҷашнӣ ба истиқболи наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо иқдому ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ва саҳмгузориҳои соҳибкорони маҳаллӣ як зумра мусобиқаҳои варзишӣ аз ҷумла футболи хурд ва гӯштини миллӣ гӯштингирӣ миёни наврасону ҷавонон ва шаҳрвандони синну соли гуногун ташкилу баргузор карда шуд. дар ибтидои чунин тадбири варзишӣ ки дар деҳаи файзободи ҷамоати деҳоти Дашти Гулои ноҳия амалӣ гардид, даври ҷамъбастии мусобиқаи минтақавии дарҳои кушод оид ба футболи хурд миёни дастаҳои футболбозони ҷамоати деҳоти ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ва шаҳри Кӯлоб сабқати дӯстона доир шуд.
мусобиқаи мазкур бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавигардонӣ ва рушди намудҳои гуногуни варзиш, махсусан доир ба ташвиқи васеъи футбол миёни наврасону ҷавонон амалӣ гардид. ҳамзамон дар идома мусобиқаи гӯштини миллӣ гӯштингирӣ баргузор карда шуд, ки мухлисони ин намуди варзиш ва гӯштингиронро аз тамоми ҷамоатҳои деҳоти ноҳия ва дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба ҳам оварда миёни ҳам сабқати дӯстона намуданд. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат зери ҳидояту дастгириҳои ҳамешагии варзишпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, намудҳои бозиҳои миллии варзишӣ ба хусус гӯштини миллӣ аз нав эҳё шуда дар ҳоли рушдёбӣ қарор доранд. яке аз муҳимтарин воситаҳои устуворгардонии пояҳои давлатдории миллӣ, эҳё, рушду эҳтиром ва арҷгузорӣ ба бозиҳои миллии варзишӣ мебошад. зеро намудҳои миллии варзишӣ ҳамчун нишони соҳибфарҳангӣ барои миллати тоҷик рамзи матонат, ҷасурӣ, тавоноӣ ва далериву шуҷоат мебошанд, ки ба таблиғи арзишҳои волои миллӣ ва таъмини солимии ҷомеа равона карда шудаанд. дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ барои рушди соҳаи варзиш ба хусус доир ба тамрину омодасозии варзишгарон аз рӯи намуди гӯштини миллӣ имкониятҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. иштироки фаъолонаи паҳлавонон аз шаҳру ноҳияҳои гуногуни мамлакат дар ин мусобиқа нишони возеҳи ҷалби таваҷҷӯҳи ҷавонон ба варзиш мебошад. ҷавонони кишвар чун насли ояндасоз бо истифода аз имконоти фароҳам овардашуда ва бо истеъдоду маҳорати баланди варзишии худ дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ низ ширкат варзида ҷиҳати муаррифии кишвар дар арсаи байналмилалӣ саҳми арзишманд доранд. ҷараёни мусобиқаи мазкур аз ҷониби доварони ботаҷриба назорат шуда, ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва мукофотҳои пулии арзишманд қадршиносӣ гардиданд. ҳамзамон мусобиқаи минтақавии дарҳои кушод оид ба футболи хурд, ки бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ва соҳибкорони маҳаллӣ амалӣ гардид, натиҷагирӣ шуда, дастаҳои ғолиб, ки ба гирифтани ҷойҳои якуму дуюм ва сеюм сазовор шуданд, бо тӯҳфаҳои пулӣ сарфароз гардонида шуданд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Ахбор. бинандагони азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. Тансияту хонобод бимонед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 9 апрели соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд, ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, ҳавои бебориш дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 5 дараҷа гарм, рӯзона 10-15 дараҷа гарм мешавад. дар шарқи вилоят шабона 7-12 дараҷа хунук, рӯзона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳаво тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, ҳавои бебориш дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 13-18 дараҷа гарм, рӯзона 27-32 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои Доманакӯҳӣ бошад шабона 7-12 дараҷа гарм, рӯзона 18-22 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, ҳавои бебориш дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 10-14 дараҷа гарм, рӯзона 22-27 дараҷа гарм. дар ноҳияи Кӯҳӣ шабона 5 дараҷа гарм, рӯзона 12-16 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи тобиаи ҷумҳурӣ ҳаво тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, ҳавои бебориш дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 11-16 дараҷа гарм, рӯзона 23-28 дараҷа гарм. дар ноҳияи Кӯҳӣ шабона 15 дараҷа гарм, рӯзона 17-22 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳаво тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво шабона 9-14 дараҷа гарм, рӯзона 25-27 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо табби хушу болидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.